дар деҳаи Саидмуминободи ҷамоати деҳоти гурдоварзони ноҳияи Темурмалик мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштингирӣ ба хотири гиромидошти ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов байни калонсолон баргузор гардид. Дар ин чорабинии варзишии паҳлавонон аз вилоятҳои Суғду Хатлон ва Бадахшон, инчунин минтақаи Рашт ва шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Рақобатҳо аз рӯи 6 вазн 60, 65, 71, 78, 86 ва ҷамъи 86 килограмм сурат гирифт, ки теъдоди паҳлавонон зиёда аз 100 нафарро ташкил мекард. Мусобиқаи гӯштини миллӣ бо риояи анъанаҳои хоси ин риштаи варзиш, иштироки паҳлавонони шинохта ва ҳазорон нафар дилбохтагони варзиши суннатӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ташкилу роҳандозӣ карда шуд. Аввалин шуда паҳлавонон дар финали вазни то 60 килограмм ба майдон баромаданд. Дар ин вазн Муҳаммад Иқбол Алиев бо Исфандиёр Соҳибназарзода тавонистанд, ки бо шикаст додани ҳамаи рақибон ба ин марҳила роҳ ёбанд. Рақобати ин ҷуфт бисёр ҳам диданӣ сурат гирифт ва бо талоши зиёд Муҳаммад Иқбол тавонист, ки ғолиб шаваду мақоми аввалро касб кунад. дар вазни то 65 килограмм бошад, ду чеҳраи намоён Муслимбек Каримов бо Идибеки Амиршо даст ба гиребон гардид. Муслимбек тавонист медали тиллоро аз они худ кунад. дар вазни 71 килограмм муддаён барои ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ зиёд буданд ва барои Муҳаммад Исо Раҷабов бо Саидаҳтам Алимардонов муяссар гардид, ки ба марҳилаи ниҳоӣ рохат гиранд. дар ин қувваозмоӣ Муҳаммад Исо аз худ маҳорати олӣ нишон дода тавонист ғолиб шавад. Наврӯз Каримзод барои қаҳрамон шудан дар вазни 78 килограмм бо Қоим Шукронов даст ба гиребон гардиду билохира Наврӯз бо сарафканда кардани рақибаш медали тиллоро ба гардан овехт. Раҳматуллобек Фарҳодов дар вазни 86 килограмм бо Туйчибек Шарипов барои зинаи якум бояд бо ҳам гӯштин мегирифтанд. Туйчибек бинобар осеб бардоштан натавонист рақобат намояд. Мақоми аввал мустақим насиби Раҳматуллобек гардид. миёни сангин вазнҳо баъд аз ҳунарнамоӣ ва талошҳои зиёд Шакармамад Мирмамадов бо Фирдавс Насимов муваффақ шуданд, ки ба финали мусобиқа роҳ ёбанд. нерӯсанҷии ин ҷуфт бисёр ҳам диданӣ буд. дар дақиқаи сеюми қувваозмоӣ барои Шакармамад муяссар шуд, ки имтиёзи баданро ба даст биёрад ва ғолиби мусобиқа гардад. баъдан рақобатҳо барои ба даст овардани шоҳҷоизаҳо дар 3 вазн муайян гардид. Искандар Муҳаммадхоҷазода бо Идибеки Амиршо дар вазни 65 килограмм бо ҳам нерӯсанҷӣ карданд, ки Идибек соҳиби 16 000 сомонӣ гардид. рақобати ҷуфти Абубакр Боқиев бо Наврӯзи Каримзод барои соҳиб шудани автомашинаи сабукрав ба фоидаи Наврӯз ҷамъбаст шуд. нерӯсанҷии ҷуфти сангинвазнҳо миёни Шакармамад Мирмамадов бо Исроил Раҳимов сурат гирифт, ки ҳамин тавр Шакармамад шоҳҷоизаи мусобиқаи ҷумҳуриявиро миёни паҳлавонони сангинвазн ба даст овард.